Ассалому алейкум подписчикони муҳтарам, ассалому алейкум бародаро. Ман я пашкара хоҳиш кардам, нашодами хайр кардам. Я мада гуфт ки вазъиятҳояму безебай рафт дар як яка зиндагӣ мекунад. Рафтак аммо апашка сиёмка кардак, чӣ вазъият дорад. Бародаро мебинем даже дар як хона 10 кас зиндагӣ мекунанд. 7 фарзанд дорад бародаро. Бисёр вазъияти безеб дорад. Ҳама каса бародари дар ин моҳи муборак дар даҳаи ки мисол чиай хайр мекунем бародаро. Агар кадоме ки ай дастит меояд toe ki як сомон ам бошад бародаро, инами картае ки меброяд дар инами номерои инами карта бародаро айдасон чанд қайм меояд, мақсад 1 сумай 2 сумай 3 сумай бародаро дар ами карта мепартоем. Баъд агар кадомет ки маълумот гирифтан мехоҳӣ дар инами номеро бародаро занг мезанем, ин номерои меброяд дар ин номеро занг мезанем. Ва инстаграми амо апашкае ки ман хоҳиш кардам рафт хонаи аморо хабар гирифт, дар як хона зиндагӣ чанд кас зиндагӣ мекунам дидак, ман видеоша мемонам, рафт хабар гирифт, дар ин номерои ки апашкае мидам занг мезанем, маълумоти пуррара ба ӯ мегирем бародаро. Хонаободу сарбаланд бошен, баъди видео тамошо кунем ки рафтак чӣ хел вазъият дар бародаро, биёед ҳама каса дастгирӣ мекунем. Бародарои азиз, чанд суме ки шумо мепартоед дар инами канали ман роӣ кунед, партагидан скриншот карда роӣ кунед ва ман дар история мемонам. Ина бародаро фарзандое ки 7 нафар зиндагӣ мекарданд дар як хона, шумо тамошо кунед. Бародаро, агар кадомет ки наметони хайр карда дуо ки ва ҳамин видеои моро паҳн ки бародаро. Мана дӯстон бинитон як хонаи май даҳакак дар дарунаш 10 нафар зиндагӣ мекунанд. ҳар касе хайри хиза мекунад, марҳамат кунай. На ҳар чизе ки ай дасти мо меояд мо мекунем барои ё. Ана 6-7 нафар кӯдак доранд. ина хонашон дар як хона 6 кӯдак доранд. якта хона доранд, дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд. Бародарои мо чанд суме ҷамъ мешавад, чизе мешавад, мебарум хидм сиёмка мекунам, аму кӯдакошам, аму оилашам, аму хонашам бо чотки хидм сиёмка карда баҳри шумо нишон метавонам бародаро. Хонаободу сарбаланд бошем.